ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Авто ТВ. Ҳама каса созаи хубен, саломотиётон хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 26 апрели соли 2024 ай. Ирӯза навор тамошо кунед. Ман чӣ қабул кардам, шумо чира реклама мекунам. Агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо боша, агар имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем, чизе ки боша. Рӯи кунем суратоша ба ҳамроҳи маълумотош. Навора бо диққат тамошо кунед. Ман қабул кардам Lacetti Chevrolet VAZ 2112 VAZ 2107 Daewoo Nexia аст, Daewoo Tico аст, Volkswagen Passat аст. Дар ин навор имрӯза ки бениҳоят арзонанд. Навора бо диққат тамошо кунед. Дар канали ма ҳозир подписатсия кунед, видеонавора лайк бизанед, дар комментария нависед аз куҷо то чанд сума шумода мошин дар кор, мо пешниҳоди шумо мекунем. Навора бо диққат кашис бара баланд карда монед. Элон ама сар мега шумо навора тамошо кунед широи нар. Бардор азиз, якум мошини фурӯшии рӯза VAZ 2112 ҳаст ки краскаи сия дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сои мошин қайд карда ки 19500 сум бигем, бо савдо ҳам мекунем шо. Газ плюс бензин, мотор 1.6 коробкаш механика. Савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Яксола танировка, яксола ҳуҷҷат ва утилизатсия кардагӣ. Дина ҳамаша кадем меган, яъне ки 25 апрел кардиянд. Ирӯз 26 апрел ман рекламаш кесам. Мошина фақат мегиренда таксоват карда, мақсад айрӯи миллион ҳай карда мегардем. Маълумоти пурра бо оиди ин мошин рақамои 902 занг мезанед. Аз номи канали Авто ТВ бо маслиҳати хуб ҳамроҳи шумо мекунам. Марамат занг зад бо худотон маслиҳат кунед. 19500 мега бо камтар муомила ҳам дорам. Харидори аниқ бошед, рақамош занг мезанеда маслиҳат кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti аст ки соли бароиш 2003 сол дар ҳолати хуби техникӣ нархаду қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 20500 сомонӣ. ин нархҳо каманд шербачаҳо. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. краска тоза Lacetti Daewoo. марамат бо худотон зангават карда маслиҳат кунед. газ плюс бензин, ҳабиё мотор 1.6 коробкаш боша, механикай. мошинча муомила дора бо камтар. дар ҳолати хуби техникӣ, документ то сентябра ҳастай. 4 баллон нав, мотори Opel 1.6 модул. мошин хулас нахаду, краска тоза, дискачаҳои фасон задагӣ, баллоношам зурай. документош то моҳи сентябра ҳастай. мотори 1.6 мега модул. ай Opel задагӣ. хулас 20500 мегемша, бо камтар муомила ҳам мекунамша меган. бо худотон бачаҳко зангават карда оиди ҳамин Lacetti маълумот пурраша бигирем. мегзарем ба сеюм тикои фурӯшӣ. Daewoo Tico аст ки бачаҳкое ки Tico хоҳиш карден, мо ба назар мегирем широи нар. 1995 солай дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. ака макони Tico фикр мекунем дар мо регарайше бачаҳо. 16500 сомонӣ бо нарх. алиши вариантора мақсад нагуфтиян худотон пешниҳод бикунед. хадавоиш 100% ҳамин Tico-ра шербачаҳо. документошам то сентябра ҳастай. мотор масъалашам 100%. бо айпеш мақсад омада, бо камтар савдо ҳам мекунем. савдо дар назди мошин дар шаҳри Турсунзода 95 сол 16500 сомонӣ, бо камтар муомила ҳам мекунам. наворо маъқули шумо боша, агар лайкои бетлаҳози бизанед, дар канали ма ҷошта подписатсия кунед ки штоби яке фуромӯш накунед. бо навори баъдна хонаҳои арзон мешавад. мақсад хабардор мешавед. худофиз бачаҳко. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки бачаҳкое ки хоҳиш карден Nexi краскаи сафедша навор кунем. и гап ростай. 1995 сол дар Кони Бодоми Хидмон қарор дора. бардор азиз, 16000 сомонӣ мега Nexi. номеракош транзит, краскачаш сафед, баллоно зур, дискои тен задагӣ. 8 моҳа техасмота дора. срочна сум дар кор бо нархи 16 бо муомила мекунем. номероша транзит. мотор
5 لیتر коробкаш боша механика газ плюс бензин қатъи мошинча ҳаракат мекунад. масъалаи кузов нагуфтиян задагӣ пусидагӣ варид кардагиша қайд накардан. азиз худотон бо нашоти нархи мошина маълумоти пурра рақамои 927 занг мезанен. аз номи канали Авто ТВ бо ҳамроҳи шумо маслиҳати хубам мекунам. агар дар шумо заминҳо хонаҳо мошино боша агар рӯи шумо рекламаш мекунем фурӯшта мегузорем бачакҳо. мегузорем ба панҷум мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat аст ки краскаи сирх кузов универсал караван шашер бачаҳо 93 сол 17000 сомонӣ меган бо савдо ҳам мекунад. газ бензин мотор 1.6 механика. масъалаи кузови мошин мега тоза ҳай. моторш коробкаш 100%, баллоно 70%, хадавойшам мега ки 100%. газ бензин ҳардаш кор мекунад. ҳуҷҷати солона мутаассифона ки надорад шербачаҳо. маълумоти пара оиди мошин рақамои 113 55 03 06 да зангават мекунед. ҳамин мошин мафтуҳ боша мегирен шербачаҳо. худотон бо занг зада маслиҳат кунед. краска сирх кузов универсал мотор коробка хадавойша гуфтиян ки 100% бескамбудӣ. ҳамин ки баллоно камтар кор кардагай 70% ҳай баллоно шербачаҳо. зангават ки худотон бо маслиҳат кунед. мегзарем ба 2107 фурӯшии шашум. ваз 2107 аст ки краскаш зурибат хидмда маъқул шид. нархиш 22000 сомонӣ. дар ҳолати хуби техникӣ нахаду дар панҷакенти бостонӣ қарор дорад. солаш 2004 сол муомила хулас мекунанша. 22000 сомонӣ, бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш механика, краска тоза, баллоно зур, диска надорам. даруни мошин тоза, хай салон десен латтарчаҳои фасон загӣ. 22000 бо савдо мешава. варианти алишира нагуфтиян муомила кунед. худотон маъқул боша пешниҳод кунед. можбит ба ягон мошин дига алишам бишава. навор тамом мешава. далши видеора жад кунед. бози мода лайк бизанед. дар канали мо подписатсия кунед. наворои баъдина худо хоҳад бениҳоят заминҳо хонаҳои арзон қабул кардем. пешниҳодтон мекунем. хай худотон эҳтиёт кунед. майли то наворои баъдина.